салом алейкум, бародаро. Ин боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи устод Садрдин Айнӣ дар вилояти Суғд, шаҳри Бӯстон. Шаҳри Бӯстон пештара номаш шаҳри Чкалос ном дошт. Номша иваз кардан, номи бӯстонаш ном мондан. И боға ба номи устод Садрдин Айнӣ гузоштанд. Пештара иҷа муҷассамаи Садрдин Айнӣ нимпайкараш буд. Як бозорам буд даи боғ. Номи бозор Помир бозор буд. Рӯзҳои шанбе рус забоно дар канори ҳамин роҳравои ҳамин боғ. Пештараи роҳравош битонӣ буданд. Хеле кафелпӯш набуданд, мақсад замонавӣ набуданд. Роҳравош битонӣ буданд. Бисёртар чизоям хеле қадима чизора мефурӯхтанд рӯзҳои шанбе. Рӯзҳои шанбе тиҷорат мекарданд аммо тангои қадима бинем хеле кӯзои қадима ягон чизи қадима исторически мефурӯхтанд. Ҳозир намедонам оя дар куҷо буд тиҷорат менаманд. Ҳозир на. Имрӯз шанбеае ва ё нестанд. Боға иҷара овод карданд. И арчаҳо буданд, пештара буданд арчаҳо буданд ҳам хеле ҷоҳошонда. Ҳозир ина бозори Помир бозор нестак. Чанд қад тағйир кард дар мобайни ҳамин 5-6 солда. Шаҳри Чкалос, Бӯстон. Чкалоси пешин, Бӯстони ҳозира. Чанд қад тағйир кард ина бинеш бародаро. Хайр бародаро, худо нигаҳдор. Ина боғу парки устод Садрдин Айниро бинед. Хайр, худо нигаҳдор. Худо нигаҳдор.